ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал ва мухлисоне ки дар тамоми мамолики дунё наворҳои маро тамошо мекунанд ва ман таҳсинҳо мегӯянд, таърифу тавсиф мекунанд ва мегӯянд ки агарчи видеоҳоят сифату мантиқеам надошта бошад, аммо барои мо хело боқадр аст, чунки баъзеҳо мегӯянд ки ба монанди сериал мо интизори давоми наворҳо ҳастем. Манам чанд рӯз мешавад ки аслан ман кам кам таксигӣ мезанам, ҳамон кор ба нарафта кори хоҷигии худмо ба пахтачинӣ, ки пахта чиндӣ истодам дар ҳамин хоҷигии деҳқонии худам гӯем. аммо хостам андакеам бошад барои шахсиятҳое ки дур аз ватан ҳастану ёди пахта кардагӣ ҳастанд, ҳамин аз пахтаҳои ҳамин заминам барои дӯсто як наворе мегирам, ки агарчи имсол соли душвор шуд барои деҳқонҳо, ҳам солярка қимат шуду, ҳам дору, ҳам дигар чизҳо қимат шуд ва ин сол инчунин ҳар хел ҳашаротҳо омаду зараре ҳам расонд. ва алҳамдулиллоҳ ки агарчи андаке ҳам буд, худованд баракаши тиҳад, каме тиҳад, мегӯянд ки ғама натиҳад, андаке ҳам буд, худованд барои мо пахтаро додасту имсол аслан ваъда кардагӣ буданд ки аз 15 кам намешаваду, лекин айни замон ҳозир ҳамон нуқтаҳое ки пахта қабул мекунанд 11, 11.5, 10.5 хел қабул кардодиянд пахтара. ҳамон ба имсол ва ҳосилам на он қадар хуб аст. ҳамон кӯракҳои пахта кам хело майда майда ҳастанд. алҳамдулиллоҳ, ба ҳар ҳол андаке ҳам буд аз ҳамин пахта баҳравар мешем. илоҳим худо кунад ки хирамини тамоми деҳқон пурнозу неъмат бошаду дар деҳқониҳошон аллоҳ таоло баракоташро нозил кунад. агарчи камшон дода шуданд, алҳамдулиллоҳ, худо хоҳад зарар ҳам намекунанду ба ҳар ҳол мо иншоаллоҳ мегӯем ки худованд бо насибу рӯзӣ кардааст барои мо дубора чиндани пахтаро, пахтаҳои замини мо. агар видео ба шумо писанд ояд дӯстон, ҳатман фикру андешаотона бар зери навор мегузоред. ва ин хоҷигии деҳқони ман тақрибан 2 гектар 60 сотиқ замин дорам. дар ҳаминҷа 1 гектар 40 сотиқаша вай коридагам пахта. аз он ҳисоб хел техникаи калон ҳам надорем. ҳамин бечори мошинам бо кор мефармом. дар ҳаминҷа як присеп худо дода, як присепча сохтаям. ҳамон присепча пахтаҳоямо баркашида бурда дар хона холӣ мекунам, то ин ки ҳамаша чинда на. ҳамик мардум дар фарёд намекунем барои чидани пахта, чунки мардум омда дар як рӯз ҳамаша чида бурда пули чинак 1 сомонӣ чинда мебарад. ба хонангиҳо ҳама дигар бекор мешаванд. аз ҳамон ҳисоб мо худмо пахтаро мечинем, мана бо аҳли оиламо пахтаморо мечинему, то ин ки пулаш дар дарни ҳамин хоҷигии деҳқони худмо аварот хӯрад. яъне ки хонангиҳои худмо пахтаро чинда пулаша дар ҷайби худашон гузоранд. мана ҳамин гуна ҳар кас ҳар хел. баъзеҳо ки техника надораду хонааш наздик аст, бо хараробаш мебарад. ҳамин мошин худованд присепа додааст, ҳамин присеп бор карда бо бурда вай мекунем. хона тах карда баъд аз он ки ҳама шудем, хлопункитҳо зиёд шудагӣ аз сай ҳаст. ҳамон ҳисоб бояд ихтиёр менем ки ба куҷо бурда ҳамин тиллаи сафедамора супорему, пули хуб аз он ҷо ба даст орем. мана ҳар рӯз ман ҳамхел 3 присепча бурда холӣ мекунам дар хона. ҳамин тиллаи сафеди мо худованд баракоташро бидиҳад.
این بود اندکی از کار فعالیت هایی که روزمره خودم در همین برای خودم کار میکنم، گویم برای خانه. از این پخته که ثمره دست پدرم است که خداوند برکات دهد، چون که برادرها همش در مسافرت ها بودن، خودم که از دستم کار نمی آید، اما پدرم همین زمین به عهده گرفته هستند. خداوند عمر جانشون دراز گرداند، عمر پر برکاتشون دهد. امسال همین دیروز در بازار بودم، یک کس از من نرخ و نوای پرس پرسیده بودن، یکی از اوگونچی ها. دیروز یک کس 30 سامانی یک پرسی یونشقه سودا کرده است. در سر زمین میگود و هوای هم سراسیمه با کدام آمده نبرد. امسال سال علف و کم، همه چیز علف ها هم بسیار حشرات کرده است، شیره و بالا بطور هم خیلی کردگی بودن. سال امسال دشوار آید به فکرم برای گاو ها هم، از حساب کمبودی علف و جواری مکه. من وقتی پخته برکشم یک عجب وای دارد. من 18 کیلو 19 کیلو است، 1 کیلو فرتخشان حساب وزن میدن 18 کیلو. این بودنده که برای شما دوستان نوار گرفتم. اگر ویدیو معقول شود حتما فکر و اندیشاتون در زیر نوار میگذارید. آبونه نشدگی ها حتما آبونه میشوید. واقعی سربلند و خانه آباد باشه. خیلی اومده پختر دخمون ذخیره میکنه. در پخته آرو داره. احتیاج نباید نگذن تو پخته در پخته.